ассалому алайкум тамошобинони иззатманд ва мухлисони ҳамешагии барномаи кошона. ин аввал дар барномаи кошона мо ба шумо тарзи тайёр намудани як нав кулчақандро нишон хоҳем дод ва ин нави кулчақандро ба мо катбони бисёр ҳам моҳир, духтараки бисёр ҳам зебо, омӯзгори донишгоҳи миллии Тоҷикистон Гулнора Бону омода мекунад. Хушомадед ба барномаи мо. Мегуфтед ки шириние ки имрӯз дар барнома омода месозем чӣ ном дорад? Салом алейкум. Хоб, шириние ки имрӯз якҷоя омода менамоем, як намуд навъи пахлава мебошад. Барои тайёр намудани ин ширинӣ ба мо лозим аст 100 грамм равғани растанӣ, 100 грамм шир, 250-300 грамм орд, сода, моддаи ковокунанда ва сирко, 2 дона тухм. Барои тайёр намудани қиём ба мо лозим мешавад шакар ва орд. Барои тайёр намудани қимаи пахлава мо истифода мебарем аз чормағз ва писта. Барои тунук кардани пахлава мо истифода мебарем аз крахмали ҷуворимака. Нахуст аз кадом маҳсулот шурӯъ мекунем? Нахуст аз тайёр намудани хамир шурӯъ мекунем. Ба мо як зарф лозим мешавад. Шумо зарф медиҳам. Хоб, ба зарф мо аввал равғанро мерезем. Хоб, 100 грамм равған, 100 грамм шир, 2 дона тухм, ба мо сирко ва моддаи ковокунанда, қошуқ лозим мешавад. қошуқча, як қошуқча ва як қошуқ. Хоб, ба пиёлача мо мегирем. Қошуқча, сода, моддаи ковокунанда бо ҳамроҳи сирко омехта мекунем. Хоб, акнун мо ҳамаи маҳсулотҳоро омехта менамоем. Омехта ки намудем, ордро ҳамроҳ мекунем. Ордро ҳамроҳ карда хамир мекунем. Хоб, тарзи тайёр намудани ин нави паҳлаваро шумо аз ки омӯхтед? аз собунаҳои интернетӣ рости гап омӯхтам. Дар собунаи интернет ки дидам, аввал дар назарам ҳам хеле душвор тофт тайёр намуданаш. Фикр кардам ки аз уддааш намебароям. Баъд лекин вақте ки омода намудам, не, ҳам корашам осон будааст, ҳам маззааш дигар ва фикр мекунам шаклаш низ дигаргуна аст. Шаклашам низ дигаргуна аст. Хамирро мо ба 8 қисм ҷудо мекунем. Ба мо лозим мешавад тахтача. Корча лозим намешавад? Корча лозим ҳаст. Хоб, баъд аз он ҳамун крахмали ҷуворимакаро мекушодед агар нағз мешуд. Як сири тайёр намудани ҳамин пахлава дар ҳамин аст ки ҳангоми тунук кардани он мо ҳама вақт яъне ки ҳамин крахмали ҷуворимакаро истифода мебарем. Истифода бурдани орд мумкин нест. Танҳо крахмали ҷуворимака. Танҳо крахмали ҷуворимака
кифоя ҳаст тозага шуд. ба як сум мегузорем, ба мо боз лозим мешавад. Ба мо боз лозим мешавад. Хоб. ҳангоми истифода бурдани ҳамин крахмали ҷуворимака, яъне қабатҳои ширинии пахлава, онҳо ба якдигар намечаспанд, ҳамихел ҷудо мебиёянд. Яъне хамире ки мо омода месозем маҳин мешавад. Маҳин мешавад, баъд ҳамихел қабатҳояшам қабат мешаванд. Хуб, Гулнора, биёед каме дар бораи фаъолияти кориятон суҳбат кунем, чуноне ки мо медонем шумо омӯзгор ҳастед ва дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба донишҷӯён дарс мегӯед. соли гузашта буд ман ҳимоя кардам номзади илмҳои ҳуқуқшиносӣ таҳти роҳбарии Динокшо Азиз Мусо, доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ ҳимоя намудам. Дар синни соли ҷавонӣ дар синни соли рисолаи номзадии худро ҳимоя кардед? Рисолаамро ҳимоя намудаму тақрибан 4 сол мешавад ки дар Донишгоҳи миллӣ фаъолият мекунам. ба ғайр аз омӯзгор буданам, боз дар донишкадаи такмили ихтисоси омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ назди Донишгоҳи миллӣ ҳамчун сардори шуъбаи таълим ва корҳои махсус фаъолият мекунам. Яъне дар ду самт фаъолият мекунам. фаъолияти худро ба роҳ монда истодаед. Воқеан имрӯз боиси ифтихор аст ки ҷавонони мо, махсусан ҷавондухтарон, бештар ба соҳаи илм рӯй меоранд ва аксарият имрӯз, чуноне ки мушоҳида мешавад, рисолаҳои номзадии худро ҳимоя мекунанд. Албатта. Барои пӯшондани хамир барои мо ягон чиз лозим мешавад. болашро мепӯшонем то ин ки тезтар тайёр шавад. Хамир каме ҳам дам мегирад, меистад то омода шудани қиём. Гулнора, ман ба шумо чӣ кӯмак карда метавонам? Шумо пистаҳоро тоза кунед, ман чормағзро майда мекунам ба воситаи блендер. Хуб, ҷойҳои худро иваз мекунем. Иваз мекунем. Марамат, гузаред. ман ин пахлаваро мешавад ки танҳо бо чормағз кардан мешавад ё ин ки бо писта, бо мавиз ҳам мешавад. барои хушлаззаттар шудани кулчақанд мо имрӯз аз писта истифода мебарем. се намуди қиёмро мешавад истифода барем. ҳар кадбону метавонад вобаста ба табу завқи худ аз маҳсулотҳо истифода баранд. чормағз ҳам омода шуданд? Чормағз омода шуд. Чормағзро мо ҳамихел дар шакли майда реза менамоем ба воситаи блендер. Бояд ки ҳамихел шавад намудашон. Хуб, ба зарф мегирем? Ба зарф мегирем. пистаро ҳам майда карда шудем. Анакдун пистаро майда мекунам ба воситаи блендер боз. Инро низ мекӯбем ҳаминтар? Мекӯбем. Ташаккур. пистаро ҳам ба монанди чормағз куфтем. акнун ба зарф мегирем.
зволаҳо анакнун тайёр шуданд. Анакнун барои тунук кардани он шурӯъ мекунем. Хуб, марҳамат. Ба мо тирак лозим мешавад. Чӯби махсус барои тунук Тунук кардани кардани зувола. зволаҳо. Ба истилоҳ тирак мегӯянд. Баъдан ба фикрам крахмали ҷуворӣ мо лозим мешавад, зеро барои боз намудани зуволаҳо чуноне ки Гулнора қайд кардан ба мо лозим аст. Хуб, инҳоро метавонем ба як зарф гирем? Ба як зарфи алоҳида гирем. Ба як зарфи алоҳида гирифта, алоҳида тунук мекунем. Крахмалро ҳамчун орд истифода бурда тунук мекунем хамиравонро. Ҳангоми тунук кардани зволаҳо ба мо орд лозим намешавад, танҳо аз крахмал истифода мебарем. Гарчаде ки зволаҳо хурд ҳам бошанд, вақте ки онҳоро тунук мекунем, онҳо ҳаҷман калонтар мешаванд. Баъд онҳоро ҳамихел тунук кардан лозим аст ки қаватҳои пахлаваи мо маҳин биёяд. Ҳамин тавр? Маҳин мебиёяд. Хоб, ана зволаро мо ҳамихел зволаро тунук мекунем. Бояд маҳин биёд. Ҳамин тавр? Анакнун корча лозим ҳаст. Корча мо мебурем. Ба ана ҳамин тартиб мекунем. Тақсим мекунем. Ин як намуди печондани пахлава ҳаст. Камтар бошад, ба 6 қисм тақсим мекунем. Анакнун қимаро мегирем. Қимаи писта, чормағз. Тартиби якум намуди печонданаш ин хел ҳаст. Ҳозир ман нишон медиҳам, яъне ки аз боло гирифта хел дар мобайн ҷамъ мекунему, баъд ин тарафаш хел мемонем. қимаро мегузорем. ро пуш мекунем ва ба ҳамин тартиб мепечонем. намихел қават мешавад. Яъне чормағз ва пистаро бо ҳам омехта намекунем? Не. Як қисмашро бо писта мекунем, як қисмашро бо чормағз мекунем. Аз боло қат карда мебиёем, аз поён ҳам қат мекунем, дар мобайн ҷамъ мекунем. Баъд мана ин нӯшро дар болои ҳам мегузорем. Қимаро мемонем. хоб, ро пуш мекунем. баъд боз мепечонем. ана мехел мешавад. бо ҳамин тартиб ҳамашро мепечонем. Воқеан ҳам ин номаш паҳлава, вале тарзи печонидан умуман сохташ тамоман дигаргуна аст аз паҳлавае ки бонувони мо омода месозанд, ба кулли фарқ мекунад. аз инаш бо чормағз истифода мебарем. Аз куфтаи чормағз истифода мебарем? Куфтаи чормағз истифода мебарем.
озыр акнун мо дуюм намудашро тунук мекунем. Куфтаи пистаро мечошем. тарзи печондани ин нави кулчақанд ба тарзи печондани хонума монанд шуд. Интерне? Акнун инро боз амхал ҷамъ мекунем. Ҷафз мекунем, ба якдигар наздик мекунем. Якдигар наздик мекунем. Баъд бо кокча мебурем. Акнун инро буридем, ба лали мегузорем. бинандаҳои азиз, Гулнораҷон имрӯз ба мо тарзи печондани ду нави кулчақандро нишон доданд. Бисёр ҳам шаклаш зебо шудааст ва баъд аз тайёр шуданаш мебинем ки маззааш чӣ гуна шуда бошад. Акнун равғанро об мекунем. Яъне қиём тайёр мекунем. Марҳамат, равған. Оташтонро гирон мекунем. равғанро ҳамаашро меандозем, дар дохили зарф мегирем. Акнун то об шудани равған мо кулчақандҳоро ба лалии тафтон мегирем. дар лали мо равған намекунем? Не, равған намекунем. Равғани обшударо дар болои кулчақандҳо мерезем. Яъне қиёме ки тайёр мешавад, худ аллакай дар дохилаш равған дорад. Дар болоаш мерезем. тақсим мешавад, маҳин аст. Акнун оташтонро метавонем хомӯш кунем. Аллакай равған об шуд. Ба як тараф гирифтам. Кулчақандҳоро ба лалии тафтон чиндем. Акнун равғани обшударо ба болояш мерезем. болои кулчақандҳо аллакай равғани зардро илова кардем. Акнун чӣ кор мекунем? Акнун ба тафтон мемонем, то ки пухтан гирад. Ҳарорати тафтон 180 дараҷа аст. Ба тафтон мемонем. тафтонро ба 180 дараҷа гарме мегузорем. Ба муддати 30-35 дақиқа мепазад. интизор мешавем. Интизор мешавем. Акнун то омода шудани кулчақандҳо мо боз як намуди қиёмро омода мекунем. Ин қиёмро мо ба болои кулчақандҳо мерезем. Барои омода намудани қиём ба мо лозим ҳаст шакар ва об. Як коса шакар, як коса об. Яъне инро дар оташтон? Дар оташтон мепазем. Оташтонро гирон мекунем. Оташтонро гирон мекунем. Обро мерезем. Як коса об лозим аст. Як коса об лозим аст.
илова кунем. Мекобем. Мекобем қошоб. вақте ки кулчақандҳо ки пухтанд, қиёми гармро ба болои кулчақандҳо мерезем. хуб, ин қиём бояд дар муддати чанд дақиқа тайёр шавад? ин дар муддати 10 дақиқа 15 дақиқа аллакай тайёр мешавад. тайёр мешавад. Шакарҳояш об мешавад ва меҷӯшад як маротиба. хоб, Шабнамҷон, қиём омода шуд. фикр мекунам ки аллакай 30-35 дақиқаам гузашт. ва кулчақандҳои мо омода шуданд. Кулчақандҳои мо омода шуданд. Метавонем ки аз тафтон гирем. ана кулчақандҳоям пухтанд. ба болои кулчақандҳо мо қиёмро ба болои кулчақандҳо мерезем. Як каплесрӯзӣ мешавад. дар ҳамин ҳарорати гармияш рехтан дар кор ҳаст. хоб, тамом. анакнун барои гирифтани кулчақандҳо ба мо зарф лозим аст. анакнун мо инро ороиш медиҳем. бале, гирифтем. бо чормағз ва пистаҳои куфташуда. хоб, яъне маълум мекунем ки ана ин пахлаваҳош бо чормағз аст. хуб, инҳоро ба якс мегузорем. хуб, бинандаҳои азиз, имрӯз дар барномаи мо Гулнораҷон якчанд нави печонидани кулчақандҳоро нишон доданд ва бисёр ҳам намуди зоҳирияшон зебо шудааст. чуноне ки шумо мебинед, инҷо дар лайли аллакай 4 нави печонидани паҳлава нишон дода шудааст ва айни ҳол мо дохили онро як болали ва кокча як бор бурида ба бинандагон нишон диҳем, то ин ки қабатош чӣ гуна омадааст. марҳамат. мебурем кулчақандро ва дохилашро ба бинандаҳои азиз нишон медиҳем ки чӣ гуна хамираш маҳин буд ва варақаш зиёд шудааст. қабатояш ҳам маҳин аст. маҳин аст. мана ин пистагиаш, қабатош ҳамаш маҳин аст. хоб, инаш навъи писта, қабатош ҳамаш пухта шудагӣ, маҳин омадагӣ аст. қабат қават омадагӣ аст. хуб, бисёр ҳам намуди зоҳирияш зебо шудааст ва аз намуди зоҳирияш маълум аст ки таъмаш низ лазиз шудааст ва ин лаҳза мечашем ва боз аз наздик огаҳӣ пайдо мекунем аз таъми кулчақанд. хуб, марҳамат кунед. охиран ҳам таъмаш бисёр лазиз шудааст. бинандаҳои азиз, умедворам ки шумо низ аллакай аз тарзи тайёр намудани ин нави кулчақанд огаҳӣ пайдо намудед ва дар хонадони худ низ ин нави кулчақандро омода хоҳед кард. барои шумо изҳори сипос. дастонатон дардро набинад. бисёр ҳам як таъми лазиз ва имрӯз барои бинандаҳои азизи мо шумо тарзи тайёр намудани як нави кулчақандро нишон додед ва умедворем ки боз дар нашрҳои дигари барнома бо шумо вомехӯрем ва навҳои
дигари шириниҳо ё ин ки навъҳои дигари таомҳоро барои бинандаҳои азизи мо пешниҳод хоҳед кард. бори дигар барои иштирокатон дар барномаи изҳори сипос мегӯям Гулнораҷон ва умедворем ки дар нашрҳои дигари барнома боз бо шумо мехӯрем. ва чун қайд кардем ки сарпарасти барномаи мо ширкати қаннодии шоколадчӣ мебошад ва барои иштирокчиён тӯҳфаҳои хотиравиро арзонӣ медорад. ин тӯҳфа аз номи ширкати қаннодии шоколадчӣ ба шумо барои иштирок дар барнома барои омода намудани чунин кулчақандҳои зебо тақдим карда мешавад. марҳамат ба як су гузоред ва рӯяшро боз кунед. ба шумо писанд меояд? ташаккур, ба ман хеле ҳам писанд омад. миннатдории худро барои даъват ба телевизиони Тоҷикистон ва ширкати шоколадчӣ мерасонам. обод бошед. ва мо низ миннатдории худро ба шумо мерасонем барои иштирок дар барнома ва барои омода намудани чунин кулчақандҳои зебо. ва бинандаҳои азиз, ин буд нашри навбатии барномаи кошона ва дар ин нашри барнома шумо аз тарзи тайёр намудани нави дигари кулчақанд огаҳ гардед. агар мехоҳед дар барномаи мо иштирок кунед, пас метавонед бо рақамҳои 2214774 бо мо дар тамос бошед. бо шумо будам ман Шабнам Абдуллозода. то барномаҳои баъдӣ хуш бимонед.